дар таътили тобистона бояд маънаи кӯдак давм гирифтанаш дар кор. Берун аз машғулиятҳои мактабӣ, озод аз фикркунию ва ёи дарсӣ ва чӣ мешавад дарс тайёр кардану ҳамин саҳаркати хестану омадану хулоса ин ҳама ҳамин ва ёи мактабида бе ҳамин нагрузкаҳо гӯем бояд ки кӯдак бисёрам озод бошад. Ман ҳатто сипориш додани ҳамин тобистоная намеписандам. Ман ҳатто сипориш наметиҳам. Мегӯям ки бояд кӯдак маъинаш дам гирад. Хай якумай куҷо дам мегирад, ин аз худи кӯдак вобаста. Куҷое ки барои ӯ маъқултар аст, куҷоеда ки истироҳати ӯ хубтар мегузарад. Мо бояд ҳамин чизе ба назар гирем, хоҳиши кӯдак аввалин дараҷа аст. Хай агар лагерои мо шароитош хуб бошад, лагерам бад нест. Вай метавонад оҷо дӯстои нав пайдо кунад, истироҳат кунад, бозиҳои ҳархела гузарад ва инам ганда нест. Хай бо хонаи хеш таборам равад, бо дӯстӣ зиёдтар мешавад, бо бои бибӣ ба меҳр зиёдтар. Ама 7 километр да хона да. Ҳар сол да хона. Не. Кӯдакон бояд таътили тобистонаро дар пеши модаркалон ва падаркалонашон бошанд, барои он ки дар он ҷо ҳавои тоза, ба қишлоқ раванд, тарбияи одамони калонсолро ҳам гиранд. бо бибиёшон мераванд. ҳозирак вазъияту да. Всем мамочкам и папочкам, чтобы дети немножко после школы отдохнули 2 недельки, а потом желательно детишки приходили в образовательные центры, изучали английский, изучали русский. тобистонро дар ҳаминҷа дар хонаи бибӣ ё дар ҳаминҷа хонаи бибӣ ки дар ҳамин шаҳра дар хонаи бибӣ ё дар ҳаминҷа мезгарадад ҳар ҷо ҳар хел. Оли майдатарон оли қабоварӣ нест барои лагердан. Кӯдаки майдатар оли синфи 2 меравад, синфи 3 қад лагерда бовари мо нест айдан ростиган. Ҳар як оила аз шароиту аз чизи худашон метавонанд фарзандони худро чӣ кунанд, мегӯям роҳӣ кунанд ҷо ки боше, лекин бояд дар хона нашинанд, бояд дар таътил беҳрун аз хона бошанд, барои ин ки барои асаби кӯдак ин бисёр фоида ҳаст.